ассалому алайкум дӯстони азиз, созаи нағзаин саломатиё хубай. Боз ҳам бозори Корвон даем, тарафи Пажарка, ҳафтум дарвоза, ҳафтум қатор. Мана 131 контейнер. Дӯстони азиз, аз инҷа ман навор доштум. Бисёри бад хоҳиш кардан ки боз ҳам навор гирен. Нигоҳ кунед духтарако, ҳама қадар набуракҳои фасон омадагай. Инҷа оптовиам доранд, донаям доранд. Аслан оптовияй. Нигоҳ кунед охи чихе набуракҳои хушрӯай. Наборашон аз 10 сомон сар мешада. Нигоҳ кунед чихе фасончаян ва ёра бинен. Ина барои духтаракотон метавонед ки харидорӣ кунед. Ҳам хушрӯанд. Чӣ хеле гуфтум, ҳам дона ҳастай, ҳам оптовӣ. Ана ами гӯшмонакҳо чанд сум сар мешавад? 10 сомон донаш сар мешавад. Аз 10 сомон сар мешавад. Нархи ҳамин гӯшмонакҳо то 25 сомонара ҳастай. Хулас ина моделакҳоро бинед, оқи хушрӯчаяне ва тамошобино, ина марамат омаданӣ бошен, ҳатман биёен. Беҳтарин нуқтаи савдое ки интихоби хеле ва хеле зиёд дора. Ина нигоҳ кунед, карона мепурсен, ҳама намуд кароначаҳо ҳастай, заколкаву резинкаву. ира бинен аз як приколка чанд намудай, аз як заколка чанд намудай. Бовар кунед ҳамиқа хушрӯай борошон. Мана ира бинен чихе фасонакай. Мана пачка пачкаям ҷа борошон. Гуфтестам ку ҷада бисёртар оптови харидорӣ мекунанд магазино. Ана шумо низ метавонед биёед харидорӣ кунед. Донаям мечантонам. Маҳқултон меша борошон. Гарантияшкати барое ки борои необычный фасон доранда. Мана инаи комплектакора бинен охи чихе хушрӯай барои духтарако. Мана ина абадакора бинен, абадокора бинен. Хулас беҳтарин вариант барои духтарако. ин наборакора бинен духтаро чихе хушрӯай. ҳозима шумода як нуқтаи савдоро тавсия метим. Марҳамат, метавонед биёед харидорӣ кунед. ҳам дона доранд, ҳам оптовӣ. Аз 10 сомон сар мешавад нархшон то 25 сомона. Иҷада 15 сомонашам ҳастай, 20 сомонашам ҳастай, 25 сомонашам ҳаст. Наборои беҳад фасон барои кӯдако. ина хирсан мешаванд. Оптовиам ҳаст. Баъд ин ваё ҳаст ку моҳи сар ин кӯдакода беҳад хушрӯй ин приядиёра мепурсанд. ё ай чанд сум сар мешавад? Ҳама намудаш будае. 10 сомон. ина 10 донаш ай 10 сомона сар мешавад. марамат бозори Корвонаи тарафи Пажарка. марамат биёен, ҳафтум дарвоза, ҳафтум қатор, 131 контейнер. иҷада набор бисёр доранд. ини тарафам бинед наборакҳои хушрӯ бисёрай. ана духтаро акция рафтеста. инам хеле повязкаҳои макияж барои макияжкунӣ мегиранд ку абадок. марамат беҳад хушрӯ. акция рафтестай сеташ 10 сомон. ина дугонаотонда биёед падарка гирен беҳад хушрӯ. се донаш 10 сомоне бовар кунед. хеле нарх ягон ҷуда нестай. марамат бозори Корвона иҷа тарафи Пажарка, ҳафтум дарвоза, ҳафтум қатор, 131 контейнер. биёен бо айпеш тамошо кунед. марамат боварӣ дорум маҳқултон мешавад. иҷадам вариант бисёрай ки ҳамаша арзон кардан. диден тароира бинен чихе кароначаҳои фасон. ино оҳанян оригинало. марҳамат 20 сомон акция рафтеста 20 сомонӣ кардаган. ин нуқтаи савдо ҷои ҷошай, ҷои оптовишай ёфтум шумода. бо касоне ки барои доставка мехоҳанд, касе ки аз амиҷа 150 сомонда харид кунад баъд доставка доранд. ира бинен чихе хушрӯ. агар омаданӣ бошед на биёед на донаша 20 сомонӣ кардан барои шумо ҳам вариант бисёрай. арусакодам хушрӯай, ина гӯдакодам хушрӯай барои праздникошон. ина намудакоям будай. диден ё чанд пулан? 5 сомон донаша. ина намудакорам бинен чихе хушрӯ. марҳамат бозори Корвон тарафи Пажарка, ҳафтум дарвоза, ҳафтум қатор, 131 контейнер. иҷада духтаро нигоҳ кунед чихе приколкаҳои фасонак бисёр доранд. заколкачаву, инам хел резинкачаву ҳамаи чӣ доранд. нархошон беҳтарин нархай. бовар кунед беҳтарин нархай. нархошон дастрасай. ина биёед ина резинкаҳоро бинед. ё чанд сомай донада? 5 сомон донаш. нигоҳ кунед оҳаняя сангчои фасон дора. нигоҳ кунед охи чихе хушрӯай. диден блескаш бо аҷоиботай. 5 сомон донаш. марамат биёед. ҳамин намуд резинкаҳои мехдор ҳозиам қамода шидагиай духтаро мехдора бинен чихе хушрӯчаян. ино донада 5 сомонанд. иҷа асоси оптовия леки донаям метиҳанд. донаш 5 сомон. медонед касе ки аз 150 сомон зиёд харидорӣ мекунад аз ин нуқтаи савдо нархи донакати шумода бо туҳфа метиҳанд аз ин нуқтаи савдо.
савдо. Марҳамат, касе 150 сомон харидорӣ кана, доставка низ доранд. Бозори Корвон, тарафи Пажарка. Нигоҳ кунед, ин модела кушқа хушрӯай. Тарафи Пажарка духтарако, ҳафтум дарвоза, ҳафтум қатор. Ира бинед, чӣ хел фасончаянд. 131 контейнер. Марҳамат, биёен, барои дона мегирен, барои офтобӣ мегирен, ҳатман ана нуқтаи савдо биёен, интихоб бинен. Охи чӣ намуд резинкае ки ҳастай, аз ин нуқтаи савдо пайдо мекунед. Мана нигиндор, жемчугдор, мана мехдор, гулдор, чизе ки мефуратона духтаро. Диден чӣ хел хушрӯчаанд. Докои фасон духтаро нигоҳ кунед, новогодни чӣ хел вариантакои хушрӯ омадай духтаро. Донаш 10 сомонай нигоҳ кунед. Бо касе ки офтобӣ мегира, иҷа ҷои асосии офтобиай. Касе офтобӣ мегира, офтобиш бо арзонай. Марамат нигоҳ кунед, чӣ хел вариантакои хушрӯ, ҳам чизои хушрӯви эксклюзив доранд. Ҳар ҷода ин чизоро ёфта наметонен тамошобино. Резинка, заколка, чизе ки боша хулас. Ина марамат, инаи моделакоям ҳастай. 10 сомониан донада, офтобиш бо арзон мешава. Вариант хеле ва хеле зиёдай. Баъд ина минора бисёр гирифтесия, на? Ино чанд сомай пачкаш? این پچکه 48 تومن. Ина пачка, мана пачка, ина پچکه 66 تومن. 66 сомон духтаро. Касе ки ин нигиндорш бо омадай диден. بین گینش پچکه 40 تومن. Ина бенигин 40 сомон, нигиндор 66 сомон. Тамошо бино, касоне ки мисол омаданиян биёен бозори Корвон, тарафи Пажарка, ҳафтум дарвоза, ҳафтум қатори 131 контейнер. Нигоҳ кунед, чӣ хел хушрӯвай борошон, аҷоибот. Ина барои савдо мегирен, барои хитон мегирен, барои кӯдакотон мегирен. Беҳтарин интихоб доранд. Мана касе ки доставка мехоҳанд, ё чандан пачкаш? این قیمت 60 تومن. 60 сомон, необычне амбре. Ина ирам амбреш омадай. Духтаро медонен, касе ки доставка бихоҳанд, шумо нависен, ино аз 150 сомон боло доставка мекунанд. Донада. Касе оптовӣ мегира, хай бо хушонкати гап занен. Ина оптовӣ аз 300 сомон зиёда доставка мекунанд. Ира бинен, охи чӣ хел хушрӯвай, борошон фасони бадай. Охи нигоҳ кунед, ҳама чӣ доранд. гӯшмона, а як гӯшмонак 1000 намуд, а як резинка нигоҳ кунед, охи чанд намудай. Хулас беҳтарин варианто бо нархҳои дастрас. Ҳамин намуд пружинкои новинка ҳастай. Мӯи сари кӯдака вақте мебофен, чӣ хел хушрӯ, икати орометиам қаҷоиботай. Нигоҳ кунед, модели новинка, якта пачка янам хеле калонаш 40 сомона. Ина барои савдо мегирен духтаро, барои кӯдакотон мегирен. Ҳатман биёен ё нависен шуна. Ё чанд сомон? یه 5 تومن. донаша, донаш 5 сомон, пачкада бо арзонай духтаро. Иҷа ҷои оптовия биёенда, як бурак борошона бинен духтаро. Ва ёша бинен, охи чӣ хел приколкачои фасон доранд. Касе ки дона мехаранд, доставка мехоҳанд, аз 150 сомон боло доставка мекунанд. Ана оптовия 300 сомон боло доставка мекунанд. Ира бинен, вариантошуна як бурак ма шумода нишон дидем. Ина мино ҳозимодая, я? Сиёриё мехаранд, ина звездочкаҳоро бинен да духтаро. Ина новогодни вариантоям омадагиай. Ина биёен ёки нависен. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, ҳафтум дарвоза, ҳафтум қатораи иҷа 131 контейнер. Мана интихоби хеле ва хеле зиёд дар анами нуқтаи савдо. И пачкачиҳо чиянд? Ина ваяйку. Ина сузанак буре. Диден чӣ хел хушрӯ. хулоса ҳама чӣ доранд охи иҷада. Ина духтарако, барои тӯҳфаҳои фарзандотон метавонед анами хел наборако харидорӣ кунед. 10 сомон. Нигоҳ кунед, чӣ хел фасонанд. пури заколкача дора, як пачкаш 10 сомонай. Марҳамат, инаи вариант чам хушрӯа, чанд намуд резинкача дора, 10 сомонай. Бинед, худаш бо упаковка дора. касе доставка мехоҳад, доставка аз 150 сомон боло агар харидорӣ кунед, доставкатон мекунанд. Иҷа ҷои офтобиай. Бинен, донаям месиям. Донашонам хушрӯай. Нигоҳ кунед, интихобтон бисёре ҳаст ки ина омаданӣ бошен. Биёен бозори Корвон, тарафи Пажарка, байни ҳафтум дарвоза, ина ҳафтум дарвоза, ҳафтум қатор. Тамошобино 131 контейнер. ира бинен, духтарои қа хушрӯчаян, ҳамаи ҳамино тангаандозак хушрӯвак. ира бинен, аҷоибот
5 сомон, ана қисми болош боша 10 сомони ай. Бинен чӣ фасонан. Ҳама персонажҳои мультико ҳастай. Метонен барои новогодний подарок аз ин нуқтаи савдо харидорӣ кунена. 5 сомон майдош, ина 10 сомон калонош, хагиваги 15 сомон. Бозори Корвон айҷа тарафи Пажарка тамошобино. Ҳафтум дарвоза, ҳафтум қатор, 131 контейнер. Ана бадихтаро иҷа дайни хели ва якоям аста набурако. Ира бинен, ё чанд сум аст? Ина бурчом ба 5 сомон сар. 5 сомон, 10 сомон, 15 сомон. Ина ёям хушру духтаро бинен. 5 сомон, 10 сомон, 15 сомон. Ина диден чӣ вариантҳои фасонай. Бо касе ки барои савдо мегира, ино ҳамаш арзон мешаванд тамошобино. Марамат муроҷиат кунен. Ана баъд ина ё хушру. Я бадо кучандан? Ина ва ё резинко барои кудако. Болокиш 5 сомон, 10 сомон. Ина диден қисми боло 5 сомон, поён будагиёш 10 сомон. Биёем. И приколкочиора бинен духтаро, приколкои фасони хушру пачкаш 15 сомонай. Ина диден як гала дурае мана марҳамат, як пачкаш 15 сомонай. Ина ин ҷада бисёра интихоб. Ҳамаш ҳархела ая нархош. Ина боло будагиёш чанд сомай пачкаш? 20 сомон ҳастай, 15 сомон. Инош чӣ? Ана ино пачкаш 15 сомон. Диден резинкачаи хушру. Духтаро, бозори Корвон айҷа тарафи Пажарка, ҳафтум дарвоза, ҳафтум қатор, 131 контейнер. Нигоҳ кунен, ҳама намуди зажимо. Диден зажимои фасони оригинал ҳастай, резинкоҳо ҳастай. Нем чизе дар кор айтона бантико. Анами нуқтаи савдо биёен айпеш бинен. А касе омада наметона доставка мехоҳа, аз 150 сомон боло барои оптови, барои дона шумода доставка мекунанд. Вай ёра бинен охи. Канабурако хушрувае марҳамат духтаро биёен. Абадокои новогодни тамошобино нигоҳ кунен чихе хушру бори нав омадаи 5 сомон. Нигоҳ кунен ҳамқа фасончая ина марамат каседа дар корай доставка некем аз 150 сомон боло доставка мешава. Агар омадани бошем биёин инам як таям боша хитон айпеш бинен харидорӣ кунен. 5 сомон айдонаш. Бозори Корвон тарафи Пажарка, ҳафтум дарвоза, ҳафтум қатор, 131 контейнер. Нигоҳ кунен чизои хушру чихе бисёр омадаги айҷада. Ино 5 сомони баъд иҷада бо ҳастай заколка, резинка, ҳар хелаи нархошон тамошобино 10 сомон, 15 сомона. Иҷа асосан оптовияй, яки донаям метиан. Ина марамат чӣ намудуш дар корай, ё шабинен охи чихе фасончаяй. Хулоса биёен.